Алло, господин Вигель. Добрый день. Беспокоит вас Карамат Шарипов, Федерация мигрантов России. Господин Вигель, скажите, пожалуйста, мне, вот судьба 10 граждан Таджикистана, которые длительное время работали у вас. Вчера вечером оттуда они вообще вышли по вашему указанию или по указанию вашего директора, еще у меня нет у нас ясности. 10 граждан Таджикистана. Они работали длительное время у вас, по улице Марксистская, 38, автомойка. Вот я уточнил сейчас, мне дали ваш телефон. Вы в курсе ситуации. Вот граждане вчера ночью со своими вещами оттуда, соответственно, были при условии, что они должны покинуть. Они покинули территорию вашу автомойку. Нас волнует, потому что разговоры состоялся, что это люди вообще ушли оттуда без заработной платы. Я не буду говорить, что Федерация мигрантов сейчас очень озабочена вопросом о нелегальном использовании иностранных граждан. Я не буду поднимать вопрос о том, что как нам дальше этот вопрос, чтобы легализовать. Единственное, прошу вас, ваш представитель, или мы отправим нашего представителя к вам, пускай будет к нам приезжает в офис, или мы к вам едем, мы рядом, он. Потому что я сейчас как раз вот сижу, все они сидят вот здесь, со своими чемоданами приехали, а мне осталось ряд вопросов решать с Федерацией мигрантов, с Федерацией ФМС России. Абсолютно я вот чеки вижу здесь, фамилию вижу, вот вашего Арама Владимировича, очень человек, который известен, хорошо я узнал, может быть, даже и вот чек я посмотрел, где откуда перечисляться, какие банки, какие-то частные, другие автомобили, вот то, что мне досталось. Все хорошо, жду. Шумо 5 сол кор кардед, ба ягон ҷо муроҷиат накардед? Ба монанди шумо садҳо ҳазор тоҷикон муроҷиат накарданд. Чаро дар вақти вазбинӣ муроҷиат мекунед? Ҳарчандам то ҳанӯзам шумо до вазбинӣ буд, шумо ҷои хуби хуб надоштед, шумо документи хуб надоштед, шумо як пуштупано кофта посбони хубам надоштед. Тои харобии интернет истифода намекардем. Як сол, 2 сол шуд, камера дидем, истифода мекунем. Аз интернет ки мумкин аст ки рафтан ба диаспори тоҷик муроҷиат дар ҳолати вазбинӣ моро ёрдам. Ана барои мо саволо шумо будодам. Ҳамин рӯзо намешуд, ягон армян, ягон курду дяд Хасанчик, ҷани дяд Хасанчикам вуҷуд надошт. Вақте ки Хасанчик мегӯяд, тоҷико муттаҳиданд байни худ муқобили як дарзаи алафи вазбин, ки чӯби дорад, шикастани вай бисёр вазбин аст. Шуморо якто якто шикаста нобуд карда истодам. Барои муттаҳид будан гуфтанд, ки ака, мо 12 нафар не, хеш табори мо аз як райони шумо, аз кадом районед? Аз Хатлон. Чанд ҳазор фарзандаи Тимурмалик дар миҷа, ба фикри шумо? 20 000 зиёд аст. Ҳамино бечуроне ҳамин байни худ суҳбат кунед, ки мо аз ҳамин хона баромадем, дар хонаи дигар даромадем, ки аз ин хонаи дуюм мо хабардор нестем, ки мумкин ҳамин рӯз фундаменти вай безеб бошад, ҳамин чердака дар болои сари мо афтад, хабар надорем. Шумо дар ҳамин ҳолатем, як рӯз кор кардед, 2 рӯз, 3 рӯз. Ака, мо дар ҳамин ҷа кор мекунем, ҳамин рӯзо ба сари мо мебиёд, пага моро олӣ наметиҳанд, мо дору мепартоянд, хонамо дар омада яроқ мепартоянд. Ҳамин шабу рӯз ҳамин адвокату намояндаои ҳамин ҷамъиятҳо дар ғам натиҳанд. Сафората, системаи посольство қувват надорад, чунки дар бюджети майда 1 миллион одама сарварӣ кардан қин аст. Агар ҳазор ҳаракат кунад, зудшон намерасад. Лекин мо шумо мо гунаҳгоршон мекунем. Вақте мо гунаҳгор мекунем, ҳамин кори пешинаро даст мекашем, кор намекунам бечоро. Мекунем, накунем, моро танқид мекунам. Кор бояд кунам бояд. Барои ҳамин ин автомойка дар центри Москва, улица Пролетарка, улица Марксистская, дар назди прокуратура омада армян сӯхт. Як шабонада шуморо ҳама таклиф пеш кард, 400 000 рубли шумо монд. Ҳам бо такрор мекунам, рафтани омадани шумо аз Тоҷикистон берун баромадан дар ин ҳолат, дар куҷое кор намекунед, дар автомойка, дар сохтумон, агар бугам ҷо омада кор кардагим, ба фикрам, ояндааш хуб аст, лекин рӯзи бадам ҳаст. Рӯзи бад омад ба сари шумо зад. Имрӯз ҳал ин масъала дидан дар кор аст. Шумо 11 нафар, 12 нафар, ҳашт нафар, нӯ нафаре ки ҳастед, беолик шуморо баровардан. Вақте шуморо баровардан аз ҳамонҷа, шумо 11 нафар бачаи якта армян омад, зада пеш кард шумо. Агар ҳамаи шумо як сангӣ мегирифтед, ҳамаи шумо як берӣ мегирифтед, ҳамон роҳбаре ки ҳаст, зада майда мекардед, даже ҳукумати Русия шуморо приветствие мекард. Мо гуфтем, агар ягон чӣ нашавад, бифаҳмем, ки чӣ. Тамоми шумо 99,9% тоҷико дар ин ҳолатанд, ҳеҷ чӣ намешавад. Яке ягон гап нашавад, яке ягон гап нашавад, яке моро набара, маҳкам накунанд. Гунаҳгор он шахсе, ки шуморо баровар пеш кард, вай гунаҳгор, шумо гунаҳгорам нест. Агар рафтан гире бо сари паст, ҳар чанд сари шумо пасид, зиёдтар шуморо ба болои сартон бо салом медод, бо гап мезанад. Масъалаи шумо рози барои мешинад, коғазона ҳаматон имзо мекунед, копияи паспорт ҳаст аст, имзо мекунад, менависанд, ки дар ҳолати гузарондани вохӯрӣ бо роҳбартон, баъд аз ним соат ба телефонашон шумо хабардор мешаведтон, ки официально коғаз тайёр шуда. Ман бовари комил дорам, пултона гаранда метиҳам, дигарон наметиҳам. Диге боз як чиза фаромӯш накунед, ки ба як имрӯза ҳалшавии масъалаи шумо проблеми 90 зиёд мумкин фоизи тоҷикиҳо ҳал нашуда истодааст. Бояд шумо ҳаминҷа набиетон. Шумо дар ҳамин ҳолати вазминӣ бояд назди шумо мо равем. Шумо бояд талаб кунем, ки дар вақте дар Тоҷикистон, дар тамоми дунё одам андоз месупоранд, шумо андоз, налог месупоранд дар Тоҷикистон, заминтон, вале ҳамин ҳукумат бояд шуморо нигоҳ кунад. Дар берун аз давлат бояд шуморо диаспораи тоҷик нигоҳ кунад. Як райони Темурмалик мекунам, аз чорта адвокат мегирам, 40 ҳазори ҳар халқ Темурмалик ҷамъ мекунад, правильно, дар Россия ҳамин чор адвокат парад баравад Якутия, ки ҷо равад, мо метавонем, ки пагар фарзанди бегуноҳ набаранд, маҳкам накунанд. Агар ки бурда, гуноҳ қади маҳкам, падару модари ба аз 100, 200 ҳазор зиёд месупорад. Баъд баъд нинаш ки мурдааст, оли духтур мурдаги аст, дар 6 рӯз боз духтур аст, то имрӯз нагуфт, ки ман соҳиб дорам, надорам. Вай духтур буд, тоҷик буд, копи паспорташ ҳаст аст. На бародар аст, на фарзанд аст, на падар аст, на ҳеҷ кас. Дар морги Балаши хоб аст. Мо бояд барем, дар замини Русия буронем, на аз бародараш хабар бутем. Ирӯзом аст аст. Масалан, байни шумо ки духтур ки мон мурд, бесоҳибе ки набуд, дар морг аст ку. Агар ки байни худ бо касе рафиқӣ мекард, бародарӣ мекард, ки бародараша мешинохт, ҳамонам бурда дар Тоҷикистон мо мегурондем. Куҷо барем Тоҷикистон? Барои ҳамин заминое, ки ҳаст дар Тула, дар тарафи Твер, дигар ҷо ба гулистонаи мусулмонӣ, мо бурда ҳамина бояд гуронем. Қарзи инсонии худамона бояд буд кунем. Ман савол бошад, савол. Оянда чӣ кор кардани, савол кунем. Оянда ба чӣ кор маҷбур мешед, худон гап донед, инам ба назар бигиред. Марҳамат. Гашта рафтани ҳамин мойка ба кор. Не, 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 дига, дига мойка. Мойка уже намешавад кор кардан, барои ки я ҷо я бор. Кадом мойкае мере намерен, 3 рӯз кор кардем, ду бародари Каромат Шариф аст, дигар аст. Мо хабартон метавонем, ки мо онҷо кор мекунем. Иван Иванович, надо встречаться с нашей диаспорой, мы у вас будем работать. Претензии к нам есть, он сам решит. Если нас завтра выкинете, мы обратно к ним пойдем. Давайте заранее вам встречу организуем. Завтра вопросов не было. Или вас убрали, господин Иван Иванович, придет другой человек, но мы-то все равно будем работать. Там где-то. А это что он говорит?